тамошобинони азиз, ман Фараҳноз ва ин барномаи дар меҳмонӣ витамин ҳост. Мақсади мо ва барномаи мо солим нигоҳ доштани ҷисми шумо мебошад. Зеро чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, саломатӣ неъмати бебаҳост. Чун ҳар вақта дар барномаи мо 4 нафар дӯстроякони зираку кунҷкоб ки мехоҳанд ҳамеша солим бошанд, иштирок доранд ва биёед ин навбат бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Салом бачаҳо. Салом. Хуб, биёед аз як сар бо шумо шинос мешавем. Номи шумо чист? Ман Манчезода Ёсин мебошам, 4 сола. Офарин. Ёсинҷон, шумо ба боғча меравед, ҳа? Бале. Хеле хуб, акнун биёед бо шумо шинос мешавем. Ман Назарова Идимо, 5 сола. Хеле хуб. Яъне шумо низ ба боғча меравед, ҳа? Бале. Офарин. Акнун биёед бо шумо шинос мешавем. Номи шумо чӣ? Ман Назаров Идрис, 6 сола ҳастам. Офарин. Ана акнун бо иштирокчии дигарамон шинос мешавем. Номи шумо чист? Ман Шаҳва Сумая мебошам, 5 сола ҳастам. Аҳсан ба шумо. Яъне инҷо 2 нафар, яъне Сумая ва Идимо 5 сола ҳастанд, Ёсинҷон бошад 4 сола ва Идрис 6 сола. Ҳамин тавра? Хеле хуб. Бачаҳо, ман мехоҳам имрӯз бо шумо дар бораи яке аз бемориҳои хеле муҳим суҳбат кунам. Ин беморӣ нав нест ва хусусан як соли охир дар тамоми воситаҳои ахбори омма, яъне рӯзе нест ки дар ин бора, яъне дар бораи ана ҳамин беморӣ суҳбат накунанд ва бештари нафарон медонанд ки ин беморӣ хеле хавфнок аст ва ба саломатиамон зарари ҷиддӣ расонида метавонад. Вале мутаассифона на ҳама ин маълумотро ҷиддӣ қабул мекунанд. Ман фаҳмидам шумо дар бораи чӣ гап задан? Дар бораи бемории коронавирус. Бале, ҳар рӯз дар боғча мурабби Амон бо мо дар ин бора суҳбат мекунад. Ба фикрам шумо низ мехоҳед дар ин бораи беморӣ ба мо маълумот диҳед. Хеле хуб. Имрӯзҳо яке аз масъалаҳои муҳиме ки дар тамоми ҷаҳон зери таҳлилу баррасӣ қарор дорад, ин коронавирус мебошад. Бале, имрӯз мо дорем ба коронавирус маълумоти зиёд пайдо дорем. Бале, он ки ба мо нест, ҳам дар хона ва ҳам дар боғча зуд маълумот медиҳанд. Шумо балочаҳое, ман ҳанӯз гапамро тамом накарда, шумо аллакай пай бурдед ки ман дар бораи чӣ суҳбат кардан мехоҳам. Вале бояд гӯям ки ман на танҳо дар бораи коронавирус, балки умуман дар бораи вирус ва чӣ будани он бо шумо суҳбат кардан мехоҳам. Биёед дар аввал мо бо ҳамроҳи тамошобинон сюжет омода намудаи ҳамкоронамон, яъне сюжети аввалини барномаамонро тамошо мекунем ва баъдан суҳбатро идома медиҳем. Шумо розиед? Бале. бинандагони гиромӣ, агар шумо низ донистан мехоҳед ки вирус чист, аз куҷо пайдо мешавад ва дар кадом ҳолат мо метавонем фаҳмем ки мо ба вирус мубтало гаштаем, пас сюжети нахустини барномаи моро бо диққат тамошо кунед, зеро ин сюжет маҳз барои шумост. вирус ангезандаи хурдтарини бемориҳои сершумори сироятии одам, ҳайвонот, растанӣ ва бактерияҳо ба ҳисоб меравад. вирусҳо танҳо дар дохили ҳуҷайраҳои зинда сукунат дошта, дар ҳуҷайраҳои фавтида қобилияти зиндагӣ карданро надоранд. бемориҳои вирусӣ гузаранда буда бо суръати тез паҳн мешаванд. вирус ба организми одам тавассути роҳҳои гуногун дохил шуда, масъулияти баданро суст намуда сабаби сар задани бемориҳои гуногуни гузаранда мегардад. яке аз намудҳои вирус ки имрӯз тамоми кишварҳоро ба ташвиш овардааст, ин вируси гурӯҳи коронавирус COVID-19 мебошад. COVID-19 то солҳои 60-уми асри 20 танҳо сирояти парранда ҳисобида мешуд ки ба узвҳои нафаскашии паррандагон, сагҳо, гурбаҳо ва дигар ҳайвонот таъсир мерасонд ва танҳо баъдан маълум шуд ки коронавирус низ метавонад дар бадани инсон ҷойгир шавад ва боиси бемориҳои роҳи нафас дар одамон гардад. маълум гардидааст ки роҳҳои сироят аз ин вирус асосан тавассути ҳавои қатрагӣ ба амал омада дар шахси сироятшуда ба монанди зукоми маъмулӣ мегузарад. имконияти сироятшавӣ хеле баланд аст, хусусан вақте бемор ба шахси солим дар масофаи наздик ҷойгир аст. сулфидан ва нафаскашии ӯ бактерияҳоро дар масофаи хеле зиёд паҳн мекунад. гаштугузори як шахси сироятшуда аз ин вирус дар ҷойҳои ҷамъиятӣ метавонад сабабгори сироятёбии одамони зиёд дар атроф гардад. муайян гардидааст ки давраи инкубатсияи коронавирус дар одамон аз 7 то 14 рӯзро дар бар мегирад.
خب بچه‌ها اکنون چی بودن ویروس رو فهمیدید؟ بله. اکنون من با شما یک سوال دارم که میگوید که ویروس با کدام راه‌ها وارد ارگانیسم ما میگردد؟ با نفس. مثال اگر ما با شخص به نقاب نزدیک صحبت کنیم، اون هوا که با ویروس مختص است اون رو فرو ببره. آفرین، یعنی هنگامی که ما با شخصی بیمار هم صحبت میشویم میتوانیم مبتلای ویروس گردیم، یعنی ویروسی در ارگانیسم شخصی بیمار بوده با ارگانیسم ما گذرد. ها؟ وقت ما اگان جایی را یا اگان اسبابهایی را که در آن ویروس شیشته است با دستانمان میداریم و سپس نفهمیده دستانمان را با دهانمان میبریم. آن ویروس که در دست ما چسبیده بود با ارگانیسم ما میدراید. البته برای همین همیشه کلانسالان با ما و شما تاکید میکنند که باید همیشه دستانمان رو با صابون شویم و از محلول‌های آنتیسپتیکی استفاده نماییم. چون چشم بینی هم ما میتوانه ویروس را به ارگانیسم ما داخل کنه. مثال اگر ما با شخص بیمار به نقاب صحبت کنیم، هنگام با بینی نفس میکشیم ما ویروس ها فرو میبریم و بیمار میشیم. برای همین هم اگر با شخص بیمار صحبت نکنیم باید دهان بینی خود را محکم کنیم و دستانمان را به چشمانمان نزنیم. دهان و بینی رو با چی محکم میکنیم؟ با نقاب. با نقاب. البته ولی باز چطوری که طبیبان معین نمودن، هنگامی که شخصی بیمار، یعنی ما با شخصی بیمار هم صحبت میشویم و ما خودی ما نقاب داریم در رویمون، یعنی دهان و بینی ما با نقاب پوشانده شده است، ما میتوانیم تا یعنی ضرر ویروس به ما تا 70% میتواند رسد. ولی هنگامی که شخصی بیمار، خودی شخصی بیمار دهان و بینیش را با نقاب محکم کرده است، به ما همگی 30% ضرر رسیده میتواند تمام. برای همین باید نه تنها خودی ما بلکه از نفران بیمار نیز خواهش نماییم که تو نقاب پوشند. خب کنی اکنون نوبت ادریس چی گفته میخواهد؟ با یاری پوست نیز ما میتوانیم ویروس را به ارگانیسممان گذرانیم. مثلا وقتی اگر جای پوستی ما زخم داشته باشد و آن جای زخم داشته اما به اشیاء ویروسدار برسد، با این راه ما سرایت می‌یابیم. مثلا دسته در را می‌قپیم و در خرک می‌نشینیم. ما باید جای جراحت داشته امان را احتیاط کنیم. بله، خیلی درست قید کردید. محض از این رو طبیبان همیشه ما رو تاکید میکنند که در بدن ما خردترین زخم باشد هم ما باید آن رو حداقل با محلول پریکس نام دارد با آن تازه نموده بعداً با چسبک‌های طبی محکم کنیم تا اینکه میکروب و ویروس ها به ارگانیسم ما توسط آن همین زخم خردکک وارد نشوند. آفرین، معلوم می شود درباره سرایت یافتن از ویروس خیلی معلوماتی زیاد دارید. اینجوری باید قید کنم که ما نه تنها توسط راه نفس، چشم و آن راههایی که شما نامبر کردید می توانیم ضرر یابیم، همچنین توسط حیوان ها، خزنده ها، سوزندارو و دیگر اشیاء می توانیم ویروس رو به ارگانیسم خود وارد نماییم. بهترش بیاید در این باره از سوژه نوبتی برنامه‌مون معلوماتی پورا میگیریم. دخترکان و خواهرکان عزیز، شما نیز این سوژه برنامه‌مون رو با دقت تماشا کنید، زیرا در این سوژه با شما درباره راه‌های گوناگون سرایت‌یابی به ویروس و مبتلای ویروس گشتن معلومات داده می شود و شما نیز می توانید ارگانیسم خود را از ویروس ها امین دارید. طور قید نمودیم ویروس نمودهای گوناگون دارد و وابسته به این راه‌های گذریشش نیز هر گونه اند، اما اکثر آنها با راهی هوایی قطرگی پهن می‌شوند. رعایت نکردن گیگینه شخصی، رابطه با حیوانات خانگی که از معاینه بیداری نگذشتند، استعمال خوراک‌های در کوچه تیار شده، استفاده آب نجوشانیده شده، رابطه با شخصی بیمار سبب‌های معمولی سرایت‌یابی با ویروس می‌باشند. وقتی ارگانیسم ما با ویروس سرایت می‌یابد، مسئولیت بدنمان با آن مبارزه را آغاز می‌کند.
мекунад. Дар натиҷа вазъи саломатиамон бад шуда, ҳарорати баданамон баланд мегардад. Дард ва нороҳатӣ пайдо мешавад. Ҳамаи ин аз он хабар медиҳанд, ки организм бо вирус мубориза дорад. хушбахтона то имрӯз бар зидди аксар вирусҳо дороҳо вуҷуд доранд ва вақте духтур муолиҷаро оғоз мекунад, вирус оҳиста оҳиста суз шуда аз ҷисмамон берун мешавад. Аммо мегӯянд пешгирӣ аз табобат беҳтар аст. Бинобар ин ҳам табибон тавсия медиҳанд, ки барои эмин нигоҳ доштани худ аз ҳар гуна вирусҳо дар ҷойҳои серодам камтар гардед. Аз алоқа бо нафароне ки нишонаҳои беморӣ, яъне таби баланд, дарди сар ва атсаи сулфа доранд, худро дар канор гиред. хонаро тез рӯбичӣ намуда ҳавояшро зуд иваз кунед. махсусан рӯи миз, курсӣ, дастаи дарро бо маҳлулҳои безарар гардонида шуда тоза кунед. шустани дастҳоро бо собун низ фаромӯш накунед. дар кӯча бо худ зачокчаҳои нам гиред ва дастонатонро бо он тоза кунед. бачаҳо, бахшро бо диққат тамошо кардед? бале. фикр мекунам ҳам шумо ва ҳам додаракону хоҳараконе ки айни замон моро тавассути экранҳои худ тамошо карда истоданд, аллакай дар бораи роҳҳои гуногуни сироятёбӣ аз вирусҳо маълумот доранд ва метавонанд худро эҳтиёт кунанд. ва инчунин ман ба ҳамаи шумо гуфтан мехоҳам, ки яке аз роҳҳои эмин нигоҳ доштани организм аз вирусҳо ин обу тоб додани бадан мебошад. яъне мо бояд пайваста субҳгоҳон ба варзиш, яъне ба обу тоб додани бадан машғул шавем. бояд гӯям, ки дар баробари варзиш ва обу тоб додани бадан ғизои солим низ метавонад организми моро хуб мустаҳкам нигоҳ дорад ва масъулияти баданро баланд бардорад. масъулияти бадан ки баланд шуд, ягон вирус ба организми мо зарар расонида наметавонад. кане кӣ мегӯяд, ки барои боқувват шудан мо бояд чӣ истеъмол кунем? ما باید میوه‌های تازه را استعمال کنیم. در ترکیب آنها ویتامین‌ها زیاده، مثلا سیب، آلوچه، اندال. اینها از ویتامین‌های سیب بسیار دارند. офарин ёсинҷон, яъне ҳама он меваю сабзавотҳоеро ки шумо номбар кардед дар таркиби худ миқдори зиёди витамини С-ро доранд, ҳа? барои ҳамин дӯстиякони азиз, шумо низ аз истеъмоли меваю сабзавотҳои тару тоза саркашӣ накунед. хуб, кани идимо шумо чӣ фикр доред? استعمال سبزیجات نیز ضرور است. ما باید از خوردن سبزی قرنفل، بلغاری، پیاز سرکشی نکنیم. پومیدور بادرنگ تر تازه به ارگانیسم ما فایده دارد. бале, дар воқеъ бештари хурдсолон имрӯзҳо аз истеъмоли сабзӣ ва хусусан қаламфури булғорӣ на танҳо дар шакли тарутоза, балки дар дохили хӯрокҳо саркашӣ мекунанд ва истеъмолашро намеписанданд. вале бояд гуфт, ки он ба организми мо хеле фоидаи калон мерасонад ва хусусан қаламфури булғорӣ нисбат ба дигар сабзавотҳо метавонад организми моро аз витаминҳои гуногун бой гардонад. хуб, сухани дигар иштирокчиро мешунавем. сумайя ҷон, محصولات‌های گوشتی و دانگی، نخود، لوبی، نسل، اینها از میکروالمنت‌ها بای هستند و ما را به قوت می‌کنند. хеле хуб. яъне на танҳо меваю сабзавотҳо, балки донагиҳо низ, маҳсулотҳои донагӣ низ ба организми мо фоида мекунанд, ҳа? بله. من درباره ویتامین‌ها شعر می‌دانم. офарин, хеле аҷоиб аст. пас биёед мо шуморо гӯш мекунем. шеъратонро хонед, марҳамат. Никому не унивают и улыбканалисе, потому что принимают витамины АБС. яъне витаминҳо моро аз чӣ тавре ки баъзе кӯдаконро инҷиқ мегӯянд, аз инҷиқӣ, аз зиқӣ метавонанд эмин нигоҳ доранд ва мо ҳамеша солиму бардам ва ҳамзамон хандон рӯй бошем, ҳа? кани Идрис чӣ гуфта мехоҳад? مادرمان به ما شیر گرم می‌دهد. ما باید سرکشی نکرده آن را نوشیم. شیر گرم و محصولات شیری فایده آورند. бале, шумо хеле дуруст қайд кардед, Идрис. бачаҳои азиз, медонам, ки дар миёни шумо низ аксар нафароне ҳастанд, ки аз нӯшидани шири гарм саркашӣ мекунанд ва истеъмоли ширро дӯст намедоранд. вале бояд гӯям, ки ин кори шумо хеле ва хеле хато аст ва организми шуморо аз ҳар гуна
витаминҳо маҳрум нигоҳ медоранд ва дар организм ки витамин набошад мо пайваста ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавем. хуб, шумо низ ба фикрам ба суханони Идрис гӯш мекунед ва шиърро истеъмол мекунед, ҳа? офарин. ва бояд гӯям ки дар баробари ҳамаи ин боз як растании дигаре ҳаст ки онро антибиотики табиӣ меноманд ва хусусан ҳангоми ба бемории зуком гирифтор шудан бештар истеъмол менамоянд. маззаи тунд дорад ва бӯяш чандон хуш нест. пай бурдед ки сухан дар бораи чӣ меравад? бале, ин сирпиёз аст ва биёед худи ҳозир дар бораи ҷиҳатҳои фоидаовари сирпиёз ба худ маълумот мегирем. дар бахши навбатии барнома духтур Хола ба мову шумо дар бораи сирпиёз ва ҷиҳатҳои фоидаовари он, инчунин витаминҳои таркиби он маълумот хоҳанд дод. аз ин рӯ кӯшиш кунед ки ин бахшро бо диққат тамошо кунед, зеро хеле ва хеле фоидаовар мебошад. сирпиёз воситаи хубест барои нигоҳ доштани саломатӣ. ба ғайр аз доштани таъми махсус ва ҳамчун маводи хуштаъмкунанда истифода шуданаш, он инчунин дорои хусусиятҳои зиёди шифобахш аст. бояд қайд намуд ки сирпиёз дар тибби мардумӣ хеле васеъ истифода мешавад. он бисёр бемориҳоро рафъ месозад. таркиби сирпиёз аз пайвастагиҳои азотдор ба монанди натрий, калий, калтсий, магний, кремний, кислотаҳои сулфат ва фосфор, витаминҳои С, Д, Б, моддаҳои истихроҷкунанда ва равғани эфир хеле бой аст. ба шарофати таркиби бои муолиҷавиаш сирпиёз қодир аст ки фишори хунро паст намояд. ҳамчунин хусусиятҳои бедардкунӣ, зуд барқарорёбӣ, зидди вирусӣ, нескунандаи кирми меъда, зидди заҳролудӣ ва ғайраҳоро дорост. дар таркиби сирпиёз элементи селен мавҷуд аст ки бо хусусиятҳои зидди оксидантии худ маъруф мебошад. сирпиёз дар таркиби худ беш аз 400 компонентҳои муфид дорад. он дар организм холестеринро коҳиш дода гардиши хунро тез ва фишори хунро паст мекунад. ҳамчунин он хусусияти зидди илтиҳобиро дорост. сирпиёз метавонад на танҳо зидди пиршавӣ ва ифлосшавии артерияҳои марказӣ, балки артерияҳои канорӣ низ мубориза барад. натиҷаи дилхоҳ метавонад баъди истеъмоли ҳаррӯзаи 2-3 донаи сирпиёз ба даст ояд. сирпиёз масъулияти баданро мустаҳкам менамояд. организм қобилият пайдо мекунад ки бар зидди таъсири зиёновари муҳити зист мубориза барад. он метавонад миқдори зиёди бактерияҳоро нобуд созад. бачаҳои азиз, акнун биёед ҳама якҷоя ҳама он маълумотҳое ки имрӯз аз худ намудем такрор мекунем. шумо розиед? бале. шумо низ бачаҳои азиз метавонед тавассути экранҳои худ бо мо ҳамаи маълумотҳоро такрор намоед. хуб, биёед аз як сар шурӯъ мекунем. ман ба шумо якчанд савол дорам. кани кӣ мегӯяд ки вирус чист? вирус ин як намуди ҳаст ва сабаби бемор шудани мо мегардад. офарин, яъне мо чӣ будани вирусро медонем ва медонем ки он аз шахси бемор бо роҳҳои гуногун ба шахси солим гузашта метавонад. хуб, саволи навбатӣ чунин аст. нишонаҳои одами бемор кадомҳоянд? вақте одам бемор мешавад, ҳарорати баданаш баланд мешавад, беқуввату кам ҳаракат мешавад ва дарди сар пайдо мешавад. яке аз нишонаҳои асосии бемор будани инсон, яъне мубталои вирусҳо гаштан, ин дарди сар, камҳаракатӣ ва ҳамзамон таби балған мебошад. ва дар ин ҳолат мо бояд чӣ кор кунем? ба духтур муроҷиат кунем, ҳа? бале. саволи охирини ман чунин аст. мо бояд чӣ гуна худро аз вирусҳо эмин нигоҳ дорем? барои солим нигоҳ доштани худ мо бояд тозагиро риоя кунем. дастамонро зуд бо собун шӯем, бо одамои бемор ҳамсӯҳбат нашавем. бале, шумо дуруст гуфтед. яке аз роҳҳои асосии ба вирусҳо мубтало нагаштан ин риоя намудани тозагӣ мебошад. беҳуда нагуфтанд ки тозагӣ гарави саломатист. бачаҳо, фикр мекунам пас аз барнома ва ҳама он маълумотҳое ки мо аз духтур Хола гирифтем, доираи фаҳмишамон доир ба вирусҳо ва хусусан коронавирус васеътар шуд. ҳамин тавр не? бале.
боварӣ дорам ки шумо низ бинандагони гиромӣ ба суханони мо бо диққат гӯш додед ва тавсияҳои мо ва ҳамзамон духтур Холаро дар зиндагиятон истифода мекунед. Инҷо барномаи навбатии мо низ ба анҷом мерасад ва бояд гуфт ки мақсад аз баргузории барнома ин солим нигоҳ доштани ҷисму ҷони ҳар яки шумо мебошад ва агар шумо аз барномаи мо ба худ маълумоте гирифтеду онро агар истифода намоед, пас мо аз ин хеле хушҳол мешавем. То барномаҳои навбатӣ бо шумо хайру хуш мекунем. Хайр!